Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Умедворам, хуб ҳастед. Имрӯз бачаи апаи Муҳаммадибой Садриддин, бобоҷони 88, бобоҷони чорт, видеообращение кардае, ки ман миём, эфир мекунем, биёен, якҷоя гап мезанем. Ман клоун нестам, ин коро мада намезеба. Ва диюмаш, бобоҷони чорт, хуб гӯш кун, мардум худаш виноват е. Ман постоянно мегӯм, ки договор кунен, пага чизе чид нашид, мо ягон кабинет бидурем. Ва сеюмаш, бобоҷон, ту чӣ ба видеои ба номи юристи Шӯҳрата удалить кардӣ? Ту як моҳ эфир кардӣ, видео кардӣ, короткий видео кардӣ, задний ход ша лесидӣ. Ту чорт, бобоҷон 88, чӣ бо удалить кардӣ? Агар ҳақ мебуд ба номи юрист, чӣ ба, бобоҷон? Барои Муҳаммад ТВ ту мегӯӣ, ки во бародарои мо ҳастанд. Ту имина барои Муҳаммад ТВ видео кардӣ. Ранги ту чорт ҳар рӯз мара занг задисан, ки хайми Муҳаммад ТВ ва Беха ТВра дар кор неста, бисёр видео кардан, шикаст хӯрдесан. Ту гуфтӣ, ки бародарои моа. Якумаш, имина барои Муҳаммад ТВ якум ту видео кардӣ будӣ, тура пулу додан, видеоро удалить кардӣ. Ҳамин хеле аст, бобоҷон. Барои кофир гуфтан бо мегӯм, ки ту кофир ҳастӣ, ту мусулмон нестӣ, ту аз ислом хориҷ ҳастӣ. Ту агар мусулмон мебудӣ, вақте ки номи Муҳаммада издеваться кардеса, бахшиш зиёд, ҳамватанони азиз, дар пеши мошин менависаву тоба кардам, худо бибахша моро, ҳамватанони азиз, Муҳаммад ТВ кардесая, не ки номи асосиш дигар, не ки ту кофир мебуро, мегӯ, ки Муҳаммад ТВ бародари мо. Як ахмақ одамай, як кофир одам аст ранги ту, бобоҷон 88. Бобоҷон, хуб гӯш кун ту мара, козёл. Ман твориёш истифода мебарам, мефаҳмӣ? Ман ранги шумо клоун нестам, ки биём, эфир кунем, ранги силтавхона мардума хуб мешавад. Мефаҳмед, ҳамватанони азиз, договор кунем, баъд мо метавонем ягон ҷо бидурем. Ягон чӣ надорем. О голос ҳаст, о ина ман роҳӣ кардам, ина бобоҷон гарантӣ дод. Биқапем бобоҷона. Бобоҷон 88, ҳар як суханта биз фикр карда биза. Ман туда бисёр шакало нестам, ки хаб кунам. Леваканда салом бигӯ, бобоҷон 88, дӯсти мара салом бигӯ. Идис хати ман бисёр одамо салом кардам, бо хатогӣ кардам, бобоҷон 88. Ман кӯшиш мекунам, ки Левакан тоза шава. Када будам, ибо мекунам. Як ҷон ташаккур, ҳамватанони азиз. И бегаи мо эфир даем. Бобоҷони биз, тайёрита ту бин, козёл. Зинда бошед.